ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар раҳи Медгарадо қарор дорем. Аз ин тараф роҳбасӯи баданасос ва аз ин тараф бошад саросиё роҳбасӯи кӯчаи Мирзо Турсунзода. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст, тарафи дасти рост. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. Аз раҳи калон то хонаи тақрибан 150 метр мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 4.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Ҷойгир аст дар кӯчаи Мустафо Содиқ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. Набор мона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ нишон медиҳем. Дар ин ҷо меҳмонхона ва дар ин тараф бошад боз 4 ҳуҷраи дигар, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва тақхона. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, хона таъмири зебо дорад ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд, аз ҷумла мактаб, садик ва дигар чизҳои даркорӣ. замини ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем 4.5 сотиқ мебошад, 4 кунҷа аст дӯстони азиз ва дар ин ҷо боз 3 ҳуҷраи дигар, ошхона, 5 ҳуҷра, тақхона ва дар ин бино бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. фишори об баланд аст, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. дар ин ҷо ҳуҷраи хоб ва ин бошад боз як ҳуҷраи дигар. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад 4 ҳуҷра, ҳуҷраи хоб. ва дар даруни ин ҳуҷра ҳаммом аст. ошхона, ва ин панҷум, яъне охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ иборат аз 4.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. боз ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва тақхона дорад. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом. нархи ҳавлӣ бо маслиҳат мебошад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва барои фаҳмидани нархам занг занед, пурсон шавед аз худи соҳиби хона. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.